Алейкум, бародаро. Яка Ҳасан ай Қизилдуз, яка ай Қизилдуз омад. Я айфони, масалан, телефони кӯна дошт, болош буд айфон 14 Pro Max, ги залаш додум. Чанд сум додум то, ака? Я телефони 400 сум дод, болош 600 сум дод. Мақсад, 1000 сум да айфон 14 Pro Max ги залаш додум. Ку ина, бародаро, сурат севгаздагӣ дора, се камера дора. Ина дриша шунте бибина. Ина, бародаро, ина мақсад, вообще раби гизалай бадай. 1000 сомон додумш, бародаро. Кадомтон ина биен, телефони беу дуру истифода бурдагитона биёрем, болош битен, болош сумтен, телефони гизала гизала тонетон, бародаро. Ина акция кардагим, 1000 сомони, бародар. Айфон 14 Pro Max 1000 сомон акция кардагим, биёин, марҳамат. Ина дармиш айфон вообще хич намекунӣ, ранги оригинал. Ина одамо чӣ гуфтани, яка бия на магазин, яка сум. Шумо ҳамо касое ки хоҳишманд харидори телефонҳои гизала ки бошанд, Ина, бародаро, дукони акаи шумо, марҳамат. Ина биёин, бародаро, бозори Фаровон, дукони 121, бародаро. Бозори Фаровон, дукони 121. Алиш болоштум, любой кора мекунем, бародаро. Кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай Клуб, ай Данғара, ай Муъминобод, ай сари Хусор, бародаро, занг мезанед, телефон метен, болоштум метен. Мақсад, алишта ранг не, бародар, ай пеш миин бихарем, бародаро. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон ашта доставкаи пулай, бародаро. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставкаи пулай. Дар паноҳи Худо бошед, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шуморо меям. Раҳмат. Паноҳи худо, бародаро.